моя делба овар бародарони тоҷик ӯзбекҳои ҳамаша овар бародарони аҳли гиромира бозами куҷо бошад намедонам кадом кӯча бошад ами пеши павалянский вокзала эстарашанда як 30 метр 40 метр аз делба оварагӣ ҳаминҷанда ҳама имрӯз 25 март соат 2:04 2:05 мебошад. амука бародаронаро қабла омадан дар дел ҳама шиштааст. ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳар як нафаре ки ҳама вақт канали моро дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависен ва боваримон дорем. миннатдорум ҳамат. дар ин видео бигӯем чӣ хеле ки дар саршавии видео диден мавзӯъ мешавад масъалаи вазъият. ҳатман то охирша тамошо кунед ва дар аэропорт чӣ вазъият ҳатман шумода мерасонем. нафарҳое ки тамошо дорен лайк ва обуна шинана биҷиқем барои пешравии канали мо беҳад дастгирӣ хуб мешавад ва миннатдор мешем. реклама меша авиакассара мемонем ки нафарҳое ки ба ки ҷои парвоз кардан мехоҳанд ба дили пир ин номерҳо метавонед билет харидорӣ кунед. ин номер бигӯем ки ҳар як билете ки мегиред хидм ҷавоб мегӯм беташвиш. ва номерҳои бародарро мемонем ки нафарҳои бе документа ай Москва ё ки Московский област ай ҷои зиндагӣ мекардагӣ мегирад мебарад граница оварданда Москва дар фарра хитон мерен хона. ин видеоеро ки диден бигӯем ки нафарҳое ки тамошомон мекунанд нафарҳои подписчикомон бигӯем роӣ кардан ки ба мардум расонем ки тафтиш сахт аст. бо як видеои дигарам роӣ кардам мемонам бинен. салому алайкум ако абдулло мози моя делба варги ин дуюм адел будааст муго ва доди моби актотон ресторан илтимос моя варги инҷанда доштааст ин адел ба мана инҷанда мо илтимос ва доди моби ресторан тоҷиков. яъне чӣ хеле ки мебинем дар ҳама ҷо тафтиш сахт аст. ҳоли баъзеҳо мегӯянд ки воима мекунем мардума метарсонем. не чӣ воима мекунем бигӯем ки хитон ҳар рӯз дар шабакаҳои интернетӣ дидаистем ва чӣ гуфта метавонем ки нафарҳои бедокумент хубтараш ё барои ё ки ҳаракат кунед документҳоро ҷобаҷо кунед ки гуфтем рӯсто дар оянда проблема нашавад. ва нафарҳое ки документ дорем бигӯем ки беҳудагардӣ накунед кор хона. умедворем ки ҳодисаҳо ҳамаш ҷобаҷо мешавад ва бо кор кардана давом додан мегирем. ва дар масъалаи аэропорт гуфтам гап мезанам. дирӯз худам дар аэропорт будам шоҳиди чӣ шудам ки ҳар рӯза 10-20 нафар аз спецприём роӣ мекардам. дина ай 60 то 80 нафара роӣ кардам. яъне ин чӣ маъно дорад ки бигӯем ки ҳам спецприёма тез холӣ кардестиянд ва ҳам бигӯем ки одам бурдестиянд. яъне ки мардума зиёд роӣ кардестиянд. тоҷикҳорам буданд ӯзбекҳорам буданд. дар ҳодисаи гузаштагӣ то ҳозир мо нагуфтем ки кӣ кард чӣ кард барои чӣ кард, вале чӣ гуфта метавонем ки айни замон зарарша ба мардуми тоҷик расонд. ҳамин қадар маълумот боқӣ паноҳи аллоҳ дар канали мо бошед. миннатдорум ай ҳамат.